дар мағозаи мо асосан ашёҳои асбобҳои мисин, чинигин, сафолине ки асосан ҳамин Тоҷикистон ва вилояти суғба сохта шудагӣ. чанд сол шудагӣ барои аҳоли асосан аз ҳамин 70-80 сол сал карда то мана ин хуми ва инки ин асбоби гилин ки зиёда аз 1000 сол шудагӣ не таърихчиҳо аниқ кардагӣ ки 1000 сол шудагӣ гуфта оварда метиҳанд. баъзе барои маблағ, барои зиндагишон, барои он ки эҳтиёт карда метавонанд аммо ягон киси дигар эҳтиёт кунад мегуфта. монда ҳамин шахсҳоям ҳаянд ки хонашонбо буда, хонашонбо музей боин сохта эҳтиёт карда бои гири халқи тоҷика нигоҳ дошт осиянд.